помидор ва дил. помидор боиси пешгирӣ намудани бемории саратон шуда метавонад. ликопене ки дар таркиби помидор мавҷуд аст инсонро аз бемориҳои дил, роҳҳои хунгард эмин медорад. лиму ва рагҳои хунгард. лиму аз витаминҳои П ва С хеле бой мебошад ки ин барои мустаҳкам кардани деворҳои рагҳои хунгард нақши калонро иҷро мекунад. лӯбиё ва гурда. барои пешгирӣ кардани бемориҳои гурда лӯбиё хело ҳам фоида дорад. дамхӯрдаи лӯбиё сангҳои гурда, масона ва роҳҳои пешобгузарро тоза мегардонад. зардолу ва камхунӣ. дар таркиби зардолу миқдори зарурии витаминҳои B15, C, A, намак ва ғизоҳои фоиданок бисёр аст. барои шахсони гирифтории бемории анемия яъне ки камхунӣ беҳтарин табобат бо роҳи табиӣ ба шумор меравад. мум ва пӯст. муми замбури асалро барои табобати бемориҳои пӯст васеъ истифода мебаранд. дар таркиби мум миқдори зиёди витамини А мавҷуд аст ки ин барои афзоиши хуби пӯст ва мубодилаи моддаҳои таркиби пӯст бениҳоя зарур мебошад. зира ва сипурд. зира барои несб кардани варами сипурд шифо мебахшад. барои ин ҳар рӯз 2-3 грамм зираро куфта хӯрдан лозим аст. шир ва устухон. шир маҳсулоти асосии ғизоӣ ба шумор меравад. сафедаву равғани сабукҳазм дошта аз калсий бой мебошад ки ин барои сабзиши устухон хеле зарур буда барои пешгирии бемории остеопороз нақши калон дорад. чормағз ва мағзи сар. чормағз мағзи сарро пурқувват карда рагҳои хунгардро қавӣ мегардонад ва хотири инсонро мустаҳкам мекунад. ин буд видеои навбатии мо. ба канал обуна шавед, ба видео лайк монед, дӯстони худро ба ин канал даъват намоед. худованд ҳамеша нигаҳбонатон бошад.